Kelly? Давай, Старбит. Чё досить шмо? Ҳама намиҷан дастишка досям ҳозир. Гимшаи шмо ка досить ми? Дастаги шу досить ми? Охир машинка кати. Стиральный? А стиральный-ка доску? А мы дастаги шей чё мекра? Десетая. Дастаги ода мешет. Хоп, тоза када мекар. Стиральный чала мешет. На мешет тоза. А дастаги худамон намони. Байрӯз духтарам стиральный машинка харида додам дар кор гуфтаси гуҷитко. Ман амихи гап гузаронда наметонистам, а? Шоҳо ёзондаги ин давра. Озаку пилисосаш буромаса ҳечхе. Робот мегуфтаст. Худаш тоза када мекардад, худаш ҳама ҷое мешед. Шумо чӣ кор мекунед сони? Ҳама кор ба ҷои шумо техника кунадага. Тамом баям кораш мешад. Ман бекор намемонам. Дастаки. Ҳамаш дастаки. Бага басвадо роботи мини чапаланга пок мекардиш мебродми? Ойна пок кунак мебродми? Ягонташ дастаки ва намеарза. Ҳа хуб шудааст, ҳамаша дастакӣ мекунам. Стиралка буду, машинка буду, пилисос буду, электризей буду, политизей буду. Даври монда подгузники гуфтани гап набуд. Даже намедонисти дивай чӣ буд. Мо марли чӣ мемондим? Печи қат када. Хабар гирифта меистодим. Говрама мебастим. Ҳозир чӣ? Подгузник. Мемонад и всё. Ва камак пул меояд подгузник. Мо метарсидим. Даҳнамои кушоданба. Машинка гронтид, стиралка гронтид, электризей гронтид, ҳамаша дастакӣ мекардим. Чуроқ ки намекардим. А ҳозир чӣ? Шаттаскада гапоша намегӯем. Билосон дустакӣ мегӯем. Бо чизи шавҳаросон. мо даже шавҳара бо газ наметонистим. апа-ухорони азиз, ҳар яке шуморо ба кор даъват мекунам ба компанияи Фабелик. Духтарои нигоҳ кунтон, ман ки дар Россия ҳастам, барои ҳамин маошима в рублях мегирам. Духтаро ҳар як боре ки мо маош мегирем, ман таги 200,000 рубл ҳар 3 ҳафта маош мегирам. бо болои ин ҳар дафъа хеле бонусҳои калон дода мешавад аз тарафи компания ба мо, ва мо аз хона набаромада баробари корҳои хонаамон кор карда истодаем. Баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, баробари хӯрок тайёркунӣ. хулоса гапи духтаро, шумо фақат телефон дар кор мешавад, интернет, тамом маълумоти оли лозим нест, фурӯхтан дар кор нест. Умуман духтаро маҳсулотҳои компания фурӯхтан дар кор нест. Медонед ҳамин чиза. Бисёриҳо хел мекунанд ки компания Фабелик ба ки дар омади бисёр калон харид мекунӣ, мери мефурӯшӣ. ин хеле нест духтаро. ҳама ин гап дурӯғ аст. барои ҳамин духтаро метавонед ки номери ватсапи ман ба навистон. ман шумо худам дастгирӣ мекунам. шумо маошҳои баланд ба буромадан ба ёрдам мекунам. ҳама вақт мо наставникҳо дастгирӣ мекунам, одамое ки нав ба кор даромадагӣ ҳастанд. духтаро омӯзишҳо бепул, номнавиштонаш бепул. аз шумо фақат ҳамин хоҳиши кор кардан духтаро. як вақтҳои манам ҳам хел кор ба даромадагӣ будам, худам ба боварӣ надоштам духтаро. ҳозир зиёда аз 300,000 рубл як моҳ ба ман кор мекунам. маоши 3 ҳафтаина ё ин ки 2 ҳафтаинаи мо аз 200,000 рубл зиёда аст духтаро. ман худо ба ҳазор бор шукр мегӯям ки хеле кори беҳтарина худованд ман барои кардааст, ки ман ҳозир ман аз хона набаромада баробари фарзанд нигоҳкунӣ ҳамин қадар қуллоҳои баланд баромада истодаам духтаро. ман аллакай мақсад мондагӣ ҳастам ки дар ҳамин соли 2025 хонаи худам аз ҳамин пулҳои Фабелик харам. ман ҳамаша отчетош кати шумо ба нишон метиҳам. чӣ хеле ман маошам кати хона харида истодам, ҳамаша ман отчетош кати шумо ба нишон метиҳам, то ки шумо низ қувват гирифта қатъи ман кор кунедтон, хеле орзуҳоятонро бароварда кунедтон.